ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд навор мошинои нав рӯй кардам, ки мо қабул кардем пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумотша дар WhatsApp имои экран буда рӯй кунем. мо дар видео оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имрӯза навор ҳастаи Opel Vectra, Hyundai Avanta, VAZ 2110, ҳастаи Kia Punch, хоб Mercedes яъне сечка, Toyota Corolla ва дигар навъи мошин ҳаста, ки бо нархҳои арзон барои шумо омода кардем. Hyundai Staria ва дигар навъи мошинам ҳаста, ки навори фақат мошинои арзон. барам видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед, ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кор ҳастанд. мо дар видео оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. хоб курси имрӯза бошад 144 сомонию 50 дирам. мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. маромад рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бо равон кунанд, як компания грузоперевозка хубро ба шумо тавсия метиҳем, ки компанияка Ёқуб яка бурӯи шуморо аз Москва, Московский област қабул мекунад ва ба территорияи Душанбе, Ёвон, Ваҳдат, Тисор, Регар ва инчунин ба территорияи Хатлон 25та ноҳияшта оварда мерасонанд. аз шаҳри Бохтар сар кардаги то Данғара, Кӯлов, Восеъ, Фарход ва территорияи Калхозу Обшин 25та ноҳияҳои шаҳри Хатлон оварда мерасонанд. Якуним КамАЗ ҳастае, ки ба территорияи Хатлон 25та ноҳияш бурда мерасонанд. фарқ надора Кӯлобай, Восеъ, Фарход куҷо ки набоша бурда мерасонанд. ва инчунин территорияи Тобе марказӣ, яъне Душанбе ҳама территорияш, яъне ки территорияи гӯшаи ванаи Душанбеда оварда мерасонанд. ва инчунин мошини майдаам дорам, ки мошини майда кади рафта бортона аз замун ҷои кор ё ки аз замун хонатон рафта мегиранд, яъне ки мошини майда рафта аз ҷои кор то пеши КамАЗа оварда мерасонанд. нархи мақсад бор аз кило вобаста мекунанд ва агар айноми канали мо гап занед ба шумо скидка арзон мекунанд. маромад компания яка Ёқуб ба шумо тавсия метиҳад, аз номи канали мо гап занед, скидка дора. маромад албатта бортона рӯй кунед. мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. яка мошини фурӯшӣ имрӯза ҳаста, ки срочнаи Opel Vectra A. соли барои 1995 ҳастае, ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. авио мотори 6 литраи, коробка механикае, сайстани мошин мега нахаду сайстани беҳтарин. мошин салон тозаҳак, хоб 4 таблонаи 80%, мошин мега маҷур 100%, мошин ки хелае, ки даст як одамда гаштагие. мошин мега хадавои кадаги аст, аккумулятораш мега пачкае. хай мошин мега соза фақат ҳуҷҷаташ бушдаги ҳуҷҷатша, яъне ки мекунен. мега срочна фурӯхта мешавад бо нархи 30,000 сомонӣ, ки боз муомилаи хуб дорад. агар харидори аниқ бошад, мега арзон карда метиҳем ва мошин қарор дорад дар райони Ховалинда. 30,000 сомонӣ боз муомила дорад. ин рақамошо вавилон 24 соат кор мекунад. шахсоне ки мехаред, маромад занг занед, боқимонда маълумотша аз худа шонгире. 95 сол сайстаниҳои беҳтарин мега соҳиб бош. маромад занг зада ҳамаша аниқ када гирен. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. Kia K5 ҳастае, баъдон ки солҳои нав ҳастае, ки соли барои 2010 сол. судичвори заводской гази холия баъдон, яъне ки бензин надорад, гази холи заводской. авио мотор 2 литраи, коробка автоматаи сайстани мошин мега беҳтарин мошин тозаак. ҳамин дар 100 километр мега расходаш мега 8-9 литр мега расход дорад, яъне ки газ. кондитсионер, электропакет, ҳамаи намуд комфортро дорад. мошин ҳуҷҷат 8 моҳи дига, яъне ки мошин обшин бе ягон таъриф хайхто десе мошин тоза ка 2010 солаи ҳамин тоза фақат мегири ҳай мекунӣ. коробкаш автомат, ҳамаи намуд комфорта дорад. нархи мошина мега 95,000 мегем, бо муомила мекунем ва мошин қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Тузда. 95,000 сомонӣ бо муомилаи хуб доштае. хоб ин ҳамин рақамҳои тисели соҳибшон ҳастае, ки кор мекунанд ва дар рақамҳошон WhatsApp-ам дорад. агар рақамҳошон дар натони занг зада дар WhatsApp-шон нависем, ба шумо мақсад ки атфет метиҳам. мошин мегад бо дили пура мегад, мақсад ки тозае. 95,000 сомонӣ савдо мешавад. маромад метавонед занг занед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. VAZ 2110 срочна сайстаниҳои хуб, мошинои маладёжнӣ. хоб соли барои 2003 сол ҳастае, ки сӯичвориш бензини холӣ, авио мотор 1.5 литри парасой экономник, коробка механика, сайстани мошин мега нахаду чотка. мошина мега моторуш нав задаги мегад, оли гаштаги нест, мотори нав кади нагашта мегад. хоб документош мега то моҳи сентябра, коробкаш соз, хадавои 80%, балон 80%, краскаш мега кадаги аст, мақсад краскаш мақсад ки созае. ҳай обшим 1 сол нашида мега краска кадан шуда, яъне ки мошинча мега тенҷ буда, фақат ки мойка накарда сурат гирифта. мошин
обши ҳаматарафа хуб аст, мегӯяд соҳибаш маълумоташа роӣ кардааст. Салон тоза, ҳуҷҷат то сентябр, хай коробка, моторамаш нав. Срочна мегӯяд пул дар кора, нархша мегӯяд 13000 сомонӣ аст, бо муомила дорад. Мошин қарор дорад дар ноҳияи Нуробода. 13000 сомонӣ, агар харидори аниқ бошад, бо ягон сом муомила дорад. Якумаш рақамҳои Вавилон Тоҷикистонаш ахираш 60 имо дорад. Дуюмаш рақамҳои Россия, инаш да WhatsApp дорад. Мошин салон тоза, шахсоне ки мехаред марама занг занем. Боқӣ монда аз маълумотша аксошагирен срочна. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ навбатӣ аст ки Toyota Corolla 1 сайстанинои зур. соли барои 2006 сол аст ки сӯишуриш газ, бензин, объем мотори 1.5 литр, коробка автомат, сайстани мошин мегӯяд тенҷи бад. Мошин мегӯяд 4 та баллон пачка. Хоб ҳамаша мегӯяд комфортош кор мекунад, мақсад ки ягон камбудӣ надорад. Мошин мегӯяд чӣ хеле ки дар сурат аст, ҳамин хел меои мебиниша. Нархи мошина мегӯяд 80 та мегӯем, бо арзон мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Коробкаш автомат, кожаи салон, кондитсионер ҳамаш нахаду. Хайна мақсад ки дар наводи савдош мегӯяд дар назди капоти мошин ба телефон савдо намешавад. Чӣ хеле ки дар наводи мошин мегӯям, хеле тоза, хеле баллон ҳамаш пачка. хоб рақамошон мегафон аст, шахсоне ки мехаред марама занг занед. ва дӯстони азиз, агар шумо дам ҳамхали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои реклама кардан бошад, марама дар мо рӯй кунем. дар видеои оянда рекламаш мекунем. лайкҳои бепул аз занед фаромӯш накунед ва навори моро дар имо, WhatsApp, дар кадом сайт метавонед подписаш кунед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст ки Hyundai Avante. соли барои 2009 сол аст ки сӯишуриш бензини холӣ, объем мотори 1.6 литр, коробка автомат, сайстани мошин мегӯяд вагона. мақсад ки мошина мегӯяд вагон овардан, растамошка мегӯяд шидагия, фақат ки яъне дар қайд нест, яъне ки дар қайди хитона намедонам хали мекадаен, тамом ҳай мекунем. мошин растамошкамаш кадаги аст. нархи мошин мегӯяд 70 та, камтар муомила мешавад ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. тоқа суми холӣ мегӯяд, умуман мегӯяд вақти моро нагирад, алиш балиш намест. тоқа суми холӣ 70 та, мақсад ки муомила мешавад. мошин мегӯяд дар қайд нест, мақсад ки хоб инам ки хай маълумоти пурраша аз худашон мегиред. баллон хай краскам навазед, рақамошон Вавилон, мошин дар Душанбе 70 та. кадомида ки маъқул аст, марама занг занед. ва аз кадом маркаи мошине ки ба шумо лозима харидор ки бошен, чӣ марке набошад, дар комментария нависед. агар ки мо ёфтем, дар видео оянда пешкаштон мекунем. фақат шумо навора то охираш тамошо кунед ва лайкотона гузоред. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст ки Opel Astra F дар кузови Caravan Universal. соли барои 1994 аст ки ҳамгаз ҳам бензинаш кор мекунад, объем мотори 1.6 литри простой, коробка механика, сайстари мошин мегӯяд нахадва. мошин яксола ҳуҷҷат дорад, яъне ки яксола ҳуҷҷат аст, не ки қариб ки 4 моҳи дигаш мондагӣ мегӯяд, мақсад ки кам мондагӣ. хоб баллонаш ҳам хай средня, мақсад краскаш хай сарап меёд, мошин хай мегӯяд дига маҷбур соза. нархи мошин мегӯяд 20000 сомонӣ аст, бо агар харидори аниқ бошад, бо арзон мешавад. 20000 сомонӣ мошин қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи, яъне ки Ҷалолиддини Балхи Румида. хоб ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳибшона. кадомида ки Opel Caravan ки лозим бошад, марамат занг занед, маълумот шагиред. ҳозир айни ҳамин як моҳ пас, яки 20 рӯз пас дига айни ҳамин караванон мешавад, барое ки барои кулби ва дигар чӣ клубнико кашиданда, ҳамин караванон нархошон уже мехезанд. кадомида караван лозим ки бошад, мақсад успед кунед, срочна арзон гиред. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст ки Mercedes-Benz C-Class. соли барои 1996 аст ки ҳамгаз ҳам бензин кор мекунад, объем мотораш 2 литра, коробка механика, сайстари мошин мегӯяд нахаду. мошинам хеле свет, салоншам суд аст, 4 калпак, баллоншам ҳолати корӣ. дигар маълумотҳо мегӯяд тариқи телефон, фақат барои одамони харидор. нархи мошина мегӯяд 33000 мегӯем, бо арзон мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтарда. хоб ин ҳамин рақамҳои тисели соҳибшуна. шахсоне ки мехаред метавонед ки маълумотҳои пурраша аз худашон гиред, барое ки маълумотҳои мошина соҳибшон кам гуфтага аст. кадомида ки маъқул харидори аниқ бошад, бо занг занед аз худашон пурсед. дӯстони азиз, барои меҳнатҳои мо фақат ки узри зиёд ки ҳамин як лайка дариқ дорад, аз шумо хоҳиш мекунем, як лайка фаромӯш накунед барои видео мо пеш рафтан ва навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст ки ВАЗ 2109. соли барои 1993 аст ки ҳамгаз зам бензин дорад, объем мотори 1.6 литра, коробка механика, ҳолати мошин мегӯяд ҳолати средня, мошин мегӯяд нахада опшин.
мошин мега соза пол оборот мега заводид мешавад. Ҳам газ, ҳам бензинш кор мекунад. Ҳуҷҷатош бушдагафа бо 4 диска дорад. нархи мошини бадрон 4000 сомонӣ аст. Аки чанд арзон мекардагиша нагуфтиян. шахсоне ки мехарен марамат занг занед маълумотша гиред. мошини дар ноҳияи айни территорияи хуҷанд қарор дорад ки айни хуҷанд нарафта амини ноҳия дар тарафи лейлабод аст. нархша 4000 мега бо хайни рақамошро тисел кадоме ки дар ҳамон тарафе ки рафта метавонад марамат занг занед маълумотша гиред. мегзарем ба наҳа мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае ки Hyundai Starex мошини мусофиркаш. соли барои 2006 сол ҳастае ки сӯзишвориш дизеле объем мотораш 2 литра коробка механикаи сайстари мошин бадрон нахадои мошин ҳолати хуби техникӣ да мега соҳибуш. нархи мошина мега 22000 мегем бо каунтар муомила мешавад ва мошин қарор дорад дар шаҳри Турсун Зода. илтимос мега мақсад ки беҳуда занг назанем не ки арзон мекунем омада мега мошина аз пеш дар шаҳри Турсун Зода ки регарда бинен. хоб рақамошон ҳастай мақсад дар поёни видео ахира шассе кадом ки дар кор аст маълумот занг занем маълумотша гирен ва чӣ реклама ки дошта бошед мошинаи заминаи хонаи маълумот рӯй кунем мо рекламаш мекунем. навора то охираш тамошо кунед лайкора фаромӯш накунед ва имконият боша силкаи навора подписааш кунед. мегзарем ба даҳа мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае ки Daewoo Nexi свети сафед. соли барои 1996 сӯзишвориш газ бензин объем мотори 1.6 литр коробка механика сайстари мошин бадро нахаду. мошин мегад мошини хуба мега мақсад ки хак сайстани зур нест средня не ки соза. нархи мошин ҳамагӣ 10000 сомонӣ аст бадрон бо каунтарак хай муомилаша мумкин кунанд ва мошин қарор дорад дар шаҳри Кулобда. 10000 сомон 96 сол свети сафед мошин соза мегад. хоб рақамош аст ва вилон дар поёни видео кадоме даки лозим аст марамат занг занед ва маълумотша аз худашон гирен. ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда худо нигаҳбони шумо.